дуруд бинандаи азиз, боз ин мағозаи Техстрой маркет дар бозори Кушониён аст. ғайр аз он чизе ки дар ролики дигар мо бароятон нишон додем, инҷо ҳамчунин таҷҳизоти хеле зиёд барои корҳои сохтмонӣ зарур бароятон пешниҳод мешавад. хуб, резбоҳое ки шумо мебинед, онҳо барои дамкратҳо хеле мувофиқ ҳастанд ва намунаҳои гуногуни он инҷо мавҷуд аст. шумо метавонед ки пайдо кунед лесаҳои гуногун, ҳатто 3-4 намуд аз ин лесаҳоро ки истеҳсоли Хитой ҳастанд пайдо кунед. Лебётка ва телфер ва ҳамчунин кранбалка то 10 тонн дар ин мағоза мавҷуд аст. люлкаҳое ки то 1 тонн борро мебардоранд пайдо кардан мумкин аст. иловатан лебёткаҳо барои кори 1 нафар. тамоми таҷҳизоти сохтмониро шумо роҳат метавонед кор фармоед ва қисмҳои эҳтиётиро инҷо мо бароятон пешниҳод мекунем. нишонии Техстрой маркет, бозори Кушониён, даромадгоҳи аввал, мағозаи 479 ва 480. шумо фақат заминро пайдо кунед ва корҳои сохтмониро шурӯъ кунед. боқӣ ҳама таҷҳизоти сохтмонӣ дар Техстрой маркет. марҳамат, биёед.